қолабшикани занони санъаткори тоҷикро ки миёнаҳои садаи бист дар як ҷомеаи мардсолор рӯи саҳнаи касбӣ омаданд, овозхони шинохтаи тоҷик Ҳаётой Мӯъминова инқилоб медонад. зиндагиномаи бист зани овозхонро ки бо рӯи саҳна омадани худ нигоҳи ҷомеаро ба зан тағйир доданд ва роҳи занҳои дигарро ба арсаи фарҳанг боз карданд, рӯи коғаз овардааст. ба саҳнаи касбӣ омадани занҳо, санъати занҳо хусусан сарояндаҳо ба мисоли ҳиҷра базм ин чизҳо аз мардҳо ҷудо буд ва паси парда буд. кушод мумкин набуд ва омадани инҳо ба рӯи саҳнаи касбӣ ин инқилоби бонувон дар рӯи саҳнаи касбӣ ҳаст ва нақши инҳо хеле бузург аст. Парня молодого полюбила я, парня полюбила на свою беду, не могу открыться. сурудхонӣ дар болои мошинҳои ҳарбии зиреҳпӯш пешниҳоди консертҳои пай дар ҳавои пур аз радиатсия. ҳаётой ба ин аксҳо менигарад ва аз таркиши Чернобилу рӯзҳое ёд меорад, ки бо гурӯҳи занони рӯбобнавоз бо сафари ҳунарие дар Украина қарор дошт. сафаре ки бо гузашти беш аз 30 сол дар зиндагии ӯ ҳар лаҳза аз худ хабар медиҳад. ин сафари ҳунарӣ нақшавии мо буд, вале ин тақдир аст ки дар рафтани мо ин садама шуд. сафари ҳунарии мо 45 рӯз ба нақша гирифта шуда буд, мо 60 рӯз мондем. баръакс тамоми худи истиқоматкунандагои анамо музофот ҳама баромада рафта буданд, ба ғайр аз меҳмоно. дар меҳмонхона танҳо мо монда будем, бе чароғ, бе об. вале гашта омадан мумкин набуд. бинеда рӯзи 9 май анами консерт шудааст. мо болои БТРо астку ана болои ана ҳамон ба барои ин ки алафҳо радиатсия дошт, ҳама унҷа либоси махсус кати, танҳо мо либосҳои саҳнавӣ кати. мо чӣ қадар дар инҷа радиатсия гирифтагӣ медонед. ва ман фикр мекунам ки дар ҳамон ҳолатҳо, дар ҳамон солҳо мо вазифаи худамонро иҷро карда тавонистем. ин амали занони овозхони тоҷикро ҳам ҳунарманд қаҳрамонӣ медонад ва як бахши китоби тозанашрашро ҳам ба онҳо бахшидааст. китоби саҳми занон дар рушди фарҳанги мусиқии тоҷикистонро номзади илмҳои таърих Ҳаётой Мӯъминова пас аз 4 соли таҳлилу пажӯҳиши фаъолияти ҳампешаҳои худ моҳи декабр рӯи чоп овард. дар ҷомеаи мо жанри сарояндагиро ҳамчун илм қабул намекардам ва ин аввалин кори илмӣ аст ки дар ин китоб нақши бонувон дар рушди фарҳанги мусиқӣ саҳм гузоштаанд ва тамоми корифеяҳо мегӯям дар забони мусиқӣ беҳтарин нобиғаҳои санъати сарояндагӣ, санъати мусиқашиносӣ дар тамоми жанрҳо нобиғаҳо гирд оварда шуданд ки ҳар яки инҳо дар ҷойгоҳи худашон сабки махсус, мактаби махсуси худашонро доранд. овозхон дар ин асари худ ҳамчунин аз ситораҳои эстрадаи тоҷик аз ҷумла Манижа Давлатова, Шабнами Сурайё, Парвина Шукруллоева ва чанд нафари дигар ёдрас шудааст, ки дар солҳои мушкили баъди ҷангӣ рӯи саҳна омаданд. баъди ҷангу ҷидолҳо рӯи саҳна омадани духтари ҷавон хеле мушкил буд ва қаҳрамониро талаб мекард. анамин духтаро ҳам қаҳрамони даври худашон буданд. Ҳаётой Мӯъминова ҳоло вақти бештари худро дар оила, донишкада ва ба таълифи корҳои илмӣ мегузаронад. ӯ замоне қариб ҳар рӯз рӯи экранҳои телевизионҳои давлатӣ ва меҳмони ҳамешагии чорабиниҳои муҳими давлатӣ буд. мегӯяд ҳоло иртиботашро бо мухлисонаш на тариқи шабакаҳои давлатӣ, балки тавассути саҳфаҳои интернетӣ ба роҳ мемонад. кор зиёд аспирантураро хатм кардам ғоибона, дар ҷомеа фаъол ҳастам. Ҳаётой Мӯъминова ҳунарманди халқии Тоҷикистон фаъолияташро аз соли 1985 аз ансамбли рубобчиёни чаман шурӯъ кардааст. дар ҳоли ҳозир дар донишкадаи санъат ба ҳайси омӯзгор фаъолият дорад.
дар баробари дигар паҳлӯҳои кори занони ҳунарманду дар китобаш ҳамчунин аз фарҳанги оиладории онҳо ҳам қисса кардааст. худи ӯ ҳам мегӯяд хушбахтии оилавӣ барои пешрафти ҳунарманд муҳим аст. Оиладор ҳастам. шавҳари ман навозанда, доиранавоз ҳастанд, муродалӣ ва 35 сол мешавад имсол мо хонадор ҳастем. аз ин хонадоримон 3 писари нозанин дорам, ҳар сеяшон хонадор ва 5 набираи дусрояк дорам ва дар тарбияи набираҳо ҳозир ба келинҳо ба писаро кӯшиш мекунам ёрӣ расонам.